لحظه تفریح. در همه پولیس های میهن من عشق می روید، محبت می شکوفد. در همه پولیس های میهن من خنده می کارند مردم، خنده می کارند خنده. لحظه تفریح. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири Ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. аллакай худта гирифтӣ ку? Ашур Сафар бо чанд тан аз адибон ки аз Душанбе рафтанӣ буданд меҳмони миннаткашони ноҳияи восеъ мешавад. баъди вохӯриҳо мардуми шердӯст аҳли қаламро ба як пиёла чой даъват мекунад. ҳар кас мекӯшад ки меҳмононро хонаи худ барад. Ашур Сафар маслиҳат медиҳад ки хонаи директори мактаб меравем. мазмун: деҳқон он қадар зиндагии хуб надорад, шояд ҳоли зиёӣ беҳтар бошад. меҳмонон розӣ мешаванд. директор онҳоро дар кулбаи пасакаки фақиронаи ҷой медиҳад. деворҳоу шифти хона аз дуди печ сиб сиёҳ, курпачҳо чиркин, таи по як гилеми кӯнаи фарсуда, дар танаи девор шолчаи пусидаи лахлахи овезон. аз афташ соҳибаш барои он шолчаро овехта буд ки либоси меҳмонон дар девор сиёҳ нашавад. вақте ки директор дастархон паҳн мекунад, дастархон кӯнаву дарида. адибон аҳволи бади интеллигенсияи деҳотро дида маҳзун мешавад. Ашур Сафар ҳам аввал ғамгин мегардад, вале чун мебинад ки табӣ ҳам қаламонаш хира шуд, дарҳол ба шӯхӣ мегузарад. чанд сол шуд ки директори ин тараф он тарафи хонаро хуб зеҳн монда ба соҳибхона рӯ меораду: ҳоли як сол нашудааст устод. ҷавоб медиҳад директори мактаб: бача, як сол нашудааст директорита аллакай худта гирифтӣ ку? لحظه تفریح. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири Ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. لحظه تفریح. در تهیه بخش سهم گذاشتند کارگردان عبدالمومن رحمتاللهیف، محرر لطفیه قربانова.